SP Production. Master Sura Iqisai Ya barodarmon Nomush khayrandesh Ke o'zida g'aribiyay Raho mahkamay Modarsha khela yod karday Zinda boshin g'aribov Ro avtoda nashaved Орзум бадай кудаки пеши пеши одамошам ай рӯи фарзандошам хела азоб кашидочам инагда очаҷон ма дилбардорӣ мекардотам ай Россия чанд солай занг намезананда акам якай дигарим толибҷон акам ном дора ба меҳрубонӣ очам калон кар ҳардаи мора кудак будам мадидам ҳамсоямон велик дора оча дададам биген барои ма велик биёра кудак будам беақл охи дадам сум надора ки мада велик хара биген акаҳом биёра неки якаҳои ма айму хабардор набудан уже уво калонан модаршон дар кор набудан отам ноумед накар қарз када велик харид ма очам ашкош мерехтад вақте медид шодиома очаҷон тоқат ки камтарак ма калон мешам бачаи баномусум ма пеши одаму мешам дарди дили фақиру вазбина сумдор надидай шиками сумдор серай да ҳаёт гишна нашидай назари мо ба дунё тамоман асло дигарай модари марди фақир ҳар рӯз ди чашмошон тарай насиҳат мекард очам хайрандеш мактаб ба буд ку то 11 хон бачам падар тачи ба обруку ма хостум тез калоншам пеши пеши ё тамошам синфи нӯҳа буд кунум сӯи дишам беравоншам модара душанбе да коллеҷ дохил шидам 2 сол хондум орзуи кӯдакӣ ма дар дилам ҳамихе мондум буд кардам донишгоҳра кофтум ма чанд ҷои кора неки суми теҷикидам ма да худ намеёра бо рафтам ма хона монзора кардам очаҷон ма да билет бихарен сӯи ғарибӣ равон ма омадам ма ғарибӣ да хинакӣ кор мекофтум яхел вақт рӯзеш мешид нони хӯрдан намеёфтум неки умеду бахтам намешканум ма сарсахтам номӯз кардам омадам кор меёвум ма хушбахтам барое ки модарам ҳама вақт дуош қатимай очам ҷону ҷигар май ӯ тамоми зиндагӣ май ина 2 сол мешава шукри худо ма кор менум ризқу рӯзӣ ма ёфтум либосома ма бор менум очаҷон интизорша хайрандеши ту миёя ота дар рӯи кадмон мекашим дашимо чоя неке тақдир золимай во ба саводу олимай вирусай гиҷомад ғаму дарди ма қатимай раҳора маҳкам кардан очаҷон битони бахшма падарҷонай шуморам узр мерезону машкма оча ноумед нашав хайрандеши ту миёя отаҷон ғамгин нашен мерезум дашимо чоя оча бибахшен мара гар шумора гӯш накардам 2 сол меша шумора ай пеши ё гӯш накардам модара